дидори дастаҳои равшани шаҳри Кӯлоб ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат то андозаи бозии марказии давр ба ҳисоб мерафт. Нахуст дар дақиқаи 19-уми бозӣ дар ҷаримагоҳи меҳмонон футболбози дастаи равшан Амирҷони Фаррухзод аз пой афтонида шуд, ки дар ин ҳолат довари марказӣ бе ягон дудилагӣ зарбаи 11-метраи худ пеналти таъин намуд. Дифоъгари канории дастаи равшан Далер Шомуродов дар иҷрои ин зарба ба хатогӣ роҳ надода тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд ва ҳамин тариқ дастаи равшан дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. Бо гузарош шудани 7 дақиқаи дигар Саидҳараш дар дақиқаи 26-уми бозӣ боз ҳам дар ҷаримагоҳи дастаи меҳмонон нимҳимоятгари дастаи равшан Шодӣ Муродов аз пой афтонида шуд, ки дар ин ҳолат низ зарбаи ҷаримавии пеналти таъин гардид. Имконияти ба дастомадаро боз ҳам Далер Шомуродов бар нафъи дастаи равшан анҷом дод ва голи дуюми дастаи хешро вориди дарвозаи рақиб намуд. Саидхони Амрохон аз партофти ҳамдастаи худ Абдураҳмон Нозимов самаранок истифода намуда тӯбро бо сар вориди дарвозаи Ваҳдат намуд. То охири дидор дастаи равшан боз чанд ҳолати дигари голзаниро созмон дод, вале қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 3-0 бар нафъи дастаи равшан анҷом пазируфт. ҳамлавари канории дастаи Ваҳдат Самариддин Расулов дар дақиқаи 60-уми бозӣ баъди бархурди тӯб ба дарвозабони дастаи равшан Рустам Ризоев голи аввали меҳмононро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуд. Бо гузарош шудани 18 дақиқа аз бозӣ Саидҳараш дар дақиқаи 78-уми бозӣ дастаи равшан баъди як бозигузории хеле ҷолиб ба задани голи чорум шарафёб гардид. Голи мазкурро нимҳимоятгари такягоҳии дастаи равшан Абдураҳмон Нозимов ба самар расонид. Дар дақиқаи 82-уми бозӣ бо кӯшиши ҳамлавари даста Муҳаммад Абдураҳмонзода голи дуюми дастаи Ваҳдат ба самар расонида шуд. Фишори дастаи меҳмонон дар ин ҳолат боз ҳам зиёд гардид ва дар дақиқаи 88-уми бозӣ Файзода Фирдавсӣ баъди хатои дарвозабони дастаи равшан голи сеюми дастаи Ваҳдатро ба тури дарвозаи соҳибони майдон ворид кард ва ҳамин тариқ дидори дастаҳои равшани шаҳри Кӯлоб ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат бо ҳисоби 4-3 бар нафъи дастаи соҳибони майдон равшани шаҳри Кӯлоб анҷом пазируфт. дар даври сеюми чемпионати лигаи якуми Тоҷикистон дастаи панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо тими равшани ноҳияи Зафаробод дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Балхӣ дидор анҷом доданд. Ёдовар бояд шуд, ки майдондории ин ду даста мусовӣ 2-2 хотима ёфт. голи нахустинро дар дақиқаи 11 Деҳқонов Парвизҷон аз тими равшани Зафаробод кушод. баъд аз 4 дақиқаи дигар бозингари дастаи панҷшер Раҷабов Далер бо голи задаи худ ҳисобро баробар намуд. ҳамин тариқ дар лаҳзаҳои охири пайти аввал Парвизҷон Деҳқонов голи дуюми худро дохили тури дарвозаи соҳибони майдон намуда дар номаш дубл сабт намуд ва бо ҳамин ҳисоб қисмати аввал 1-2 ба охир расид. дар пайти дуюм бозингарон дар назди дарвозаҳои якдигар ҳолатҳои хавфноки голзаниро сомон медоданд. танҳо дар дақиқаи 72-уми рақобат Рустам Назаров бозингари дастаи панҷшер тавонист, ки бо голи задаи худ дастаашро аз бохт наҷот диҳад. ҳамин тариқ вохӯри дастаҳои панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва равшани ноҳияи Зафаробод мусовӣ 2-2 хотима ёфт. дар идомаи рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лига якум тимҳои Эсхата ва Исфара ба ҳам омаданд. дар ин нерӯсанҷӣ тими Эсхата рақибро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуд. дар дақиқаи 5-уми майдондорӣ аз ҳайати Эсхата Икром Каримҷонов ҳисобро кушод. дар дақиқаи 76-ум голи дуюмро ба дарвозаи Исфара бозингари дигари ин тим Аминҷон Раҳимов зад. Сафар Мусоев аз ҳайати тими Исфара дар дақиқаи 81-ум голи ягонаи дастаашро зад. бо ҳамин тартиб дидори дастаҳои Эсхата ва Исфара дар даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лига якум бо ҳисоби 2-1 ба суди Эсхата поён ёфт.